از اولش که این خواهشی فرزندان است، باید پدرش کتی ماند یا مادرش کتی و میبینند که بسیاری کس با مادرش میشود، برای اون که مادر خوب مهربان است و پدر باشد از پی زندگی میشود و یا مادرندر میگیرد و خوب بچه ها رو رنگ همون مادرش گیم модерандераш нигоҳ карда наметавонад. Дети должны остаться с тем, кто может обеспечить. Если это муж или жена, без разницы. Самое главное, чтобы дети были обеспечены, сытые и здоровые. Аввалаш ки ҷудо нашаванд. Дуюмаш ки ҳаме ки гунаҳкора бояд ки ҳавая мисол штраф меган чӣ меган ҳами хеле да вай кунанд, барое ки ҳозир бачаҳоям ай худ рафтагӣ мисол ҳурмат иззат не духтар ҳама чиз қатӣ мерад обод мекуна хонаша пур мекуна не ки ҳурмат иззат неста ҷудо мешаванд. кӯдака акун намедонам вай шароита нигоҳ мекуна не ки бояд ки қатӣ мардак монад, барое ки духтар азоб мекаша вай оя калон мекуна қиин вайда душворай. Бояд қоида муайян кунад, қонун бояд муайян кунад. дар мо аксаран бояд албатта бо модар монад, чун вобаста ба сину сол, чун модар ба ҳар ҳоле ба бачааш наздик. падар метавонад зани дигар гирад, ҳамон замон бачаҳо o'gay мешаванд, чунки барои зани нав ин бачаҳои шавараш инак дарди сари зиёдатӣ одатан ҳамтун қоида тақозо мекунад, табиат тақозо мекунад ки бо модар монад. фикри ман ҳамин ки ин масъаланда фарзандон гуноҳ надоранд. барои мин агар падару модар ба ин хел масъала садди роҳ шаванд, тарбияи фарзанд вайрон мешавад. барои мин бигузор падарам агар фарзандон бо падар бошанд, бигузор бо модараш доимо вохӯрад. дар модар бошанд, садди роҳ нашавад ки бо падар доимо вохӯрад. ин барои тарбияи фарзандон лозим аст. бо ки бояд монанд фарзандон? бо модар. модар аст ҳама чизи меҳрубон аст. ҷои модарро ҳеҷ кас гирифта наметавонад. خوب می شود تو با بلاغت رسیدن کودک فرزند امروی مادر مونه. برای چی؟ برای اون که پیش مادر امنیت تره، هرچند این طرف مبلغی محتاجی میکشه اون پیش مادر مونه بهتره.